салом ба дӯстдорони канали Самимона ТВ. ҳамаи шуморо ба ин бахши канал хушомадед мегӯем. Роналдиньо номи ин футболбоз барои аксарият шинос аст. номи пуррааш Роналду ди Асис Морейра мебошад. вале шояд аксарият надонанд ки ин футболбози машҳур муфлис гаштааст. воқеан ҳам ин боварнакарданист. вале бештари васоити ахбори оммаи ҷаҳон роҷеъ ба мушкилоти молӣ яке аз мӯъҷизакорҳои маъруфи футболи дунё борҳо навиштанд. соли 2018 якчанд нашрияи бразилӣ хабар доданд ки дар суратҳисоби собиқ бозингари бошгоҳҳои Барселона, Милан ва мунтахаби Бразилия ҳамагӣ 6 евро мондаасту халос. ҳамаи нобарориҳо аз соли 2015 замоне ки бозингар дар мамнунгоҳҳои маҳаллӣ фермаи моҳипарвариро сохт ва пас аз он 180,000 евро ҷарима шуд шурӯъ гардид. Роналдиньо аз пардохти ҷарима ва барҳам додани ширкаташ даст кашид. ҷанҷоли тарафҳо то ба суд ва он бар зарари футболбоз ба анҷом расид ва бо назардошти ҳамаи ҳисобҳои пардохт нашуда суд маблағи ҷаримаи Роналдиньо 3 миллион евро муқаррар кард. ғайр аз ин Барселона ҳамкориашро бо футболбоз қатъ кард, зеро Роналдиньо аз президенти нави Бразилия ки бо назари ростгароии худ маъруф буд ҷонибдорӣ намуд. намояндаҳои бозингар хабар доданд ки ӯ ба хотири надоштани маблағи пули қарзро пардохт карда наметавонад. алҳол ҷонибҳо оид ба ин қарз гуфтушунидро ба роҳ монданд.